Ризвон Латипов 17 сола аз кӯдакони офтобӣ аст. Ӯ имрӯз баробари наврасон ва ҳамсолонаш доим дар ҳаракату машғулият аст. Вақти худро ба амалҳои фоидабахш мегузаронад. Ба ҷуз кӯмак расонидан ба корҳои хона, инчунин ба доиранавозӣ шавқу рағбат дорад. Дар маҳфилҳои гуногун иштирок мекунад. Санҷидахон Сабурова модари Ризвон Латипов лаҳзаҳои таваллуд шудани фарзандашро ба хотир овард. Вақте ки мо ба больница рафтем, байни 3 соат таваллуд кардам. Баъд бароварда додан. Не ҳеҷчи нагуфтан. Ё касал, чӯ ин ман савол додам, чӯ ин японкаҳо бон гуфт. Потом ман вопрос додам, ки потому что дадошам хел карисче. Барои ҳамин. Дига ягон гапа нагуфтан. Хорошо, кармит ба наовардан. Ма талаб кардам, ки Ризвоно биёред. Худам характерам вазми рафтам родзалба. Равам Ризвон хо рафтаст. Шатти гифтам умда. Накармила. Хай гузашт 4 рӯз ба ҷавоб дод. 3 рӯз ба ҷавоб дода. баъди ба хона овардан дар пӯсти фарзандаш зардиро эҳсос кард. Ба модар таъкид карданд, ки фарзандаш умри зиёд намебинад. Санҷидахон Сабурова нобаста аз ташхису тавсияҳо кӯдакашро ба хона оварда нигоҳу бин кард. Ӯро то қадри имкон ба ҷамъият ҳамроҳ намуд. Баъди марги шавҳараш низ рӯйҳафтода шуда танҳо тамоми қувва ва тавоноии худро барои фарзандаш истифода мекунад. Чӯ ин хел? Должно быть там детских врачов, да? Осмотр карданаш дар кор. Накардан гуфтан, сераб ҷавоб додан, омадам, Ризвон зард шуд. Модар чизе ки набошад. Хестам Ризвон гурон шавас больница овардам, бетски овардам, ки худо раҳмати Масаидов будам, Азам Атаханов. Сон қабул кардан шидим, зоб мондан Ризвон ба ин кардан, он кардан. Баъди 3 рӯзи ин хона 3 рӯз, 6 рӯз, 37 рӯз анда ман уже гӯё ки 31 рӯз больницаи детскинда будам. Ризвон 37 рӯза буд. Омадан сон гуфтан ки вай бачатон касал, чел касал. Ҳичи намегӯн касал. Номи касал намегӯн, мумкин вай шавад. Долго наравад гуфтан. модар нигарон мешавад, ки танҳо дар соли 2009 бемории фарзандаш таҳқиқ шуд. Вай фаҳмид, ки кӯдакаш аз кӯдакони офтобӣ аст. изҳори хафагӣ мекунад, ки духтурон дар вақташ ташхис нагузоштаанд. 2009 фаҳмидам, ки Ризвон что? Касал. Болен. Сама гуфтам, малима, чӯ нагуфтед? Шумо вазифатон гуфтан, ман пурсидам. Правильно? Нагуфти тамона. Мумкин ман хона мефурӯшам буд. ин ра нарафт ку? 5 сол бара рафт. равоншиносон таъкид медоранд, ки дар вақти таваллуди кӯдакони офтобӣ бо падару модарон машварату семинарҳо гузаронида мешавад. яъне баъзе аз модарон фарзанди худро дар ин вазъият қабул намекунанд. дар вақти фаҳмидани бемории фарзанд ҳолати равонии онҳо дигаргун гардида муддате рӯйҳафтода мешаванд. баъзе аз модарон ба фарзанди худ меҳр пайдо карда хислатҳои ғайриоддиашро қабул мекунанд. модаре ки бо ҳамин гуна ташхисҳо кӯдаки худро ба воя мерасонад, ӯ хаёлан қабул намекунад. Асосан қабул намекунад кӯдаки худро. кӯдак чанд вақт, тӯли чанд муддатҳо розӣ намешавад, ки наход ин кӯдаки ман бошад, наход барои ман бошад. барои чӣ барои ман? ва чанд лаҳза онҳо боварӣ намекунанд, боварӣ ҳосил намекунанд. онҳо ҳатто ғизои табиитиан ҳам онҳо бо ҳиссиёти паст, яъне ки гӯё ки ин вазифашон аст. вазифа бояд ки он ғизотиан автоматики, ба таври автоматикӣ онҳо ба кӯдак ғизо метиҳанд ва ҳиссиёт ҳис намекунанд, ки он кӯдак ҷон дорад, кӯдак ҳиссиёт дорад, ӯ мефаҳмад, ӯ дарк мекунад, ки модари ӯ нисбати ӯ на он қадар меҳрубонӣ мекунад ва мефаҳмад, ки на он қадар диққат медиҳад ба кӯдаки худ. имрӯз ташкилоти ҷамъиятии назари дигар барои ба ҷамъият ҳамроҳ намудани чунин кӯдакон фаъолият намуда тамоми волидону кӯдакони офтобии вилоятро сарҷамъ намуд. бо татбиқи лоиҳаи нави худ, ки Нури Амина ном дорад, ташкилоти назари дигар мехоҳад, ки таваҷҷӯҳи ин ҷомеаро бо ҳуқуқи кӯдакони синдроми Дауна ҷалб намояд. таваҷҷӯҳ бояд аз рӯзи таваллуд бошад ва ҷомеа назари худро вобаста ба ояндаи ин кӯдакон дигар созад. Мы сделали очень много, мы очень гордимся этим, как Назари Дигар, потому что Назари Дигар — это все волонтеры, включая меня, мы все на волонтерских основах работаем и уже достигли столького. И также мы очень гордимся нашими родителями, которые, раньше, например, многие из них не выходили со своими детьми и
и не знали как бы друг друга, а сейчас они сплоченная большая семья, мы дружны, от одна большая семья. хулоса ташкилоти ҷамъиятии назари дигар мехоҳад фаҳмонад ки кӯдакони офтобӣ бемор нестанд, онҳо ҳуқуқи баробари зистан хонданро доранд. имрӯз барои ин имкониятҳо фароҳам аст, танҳо ҷомеа ба ҳуқуқҳои чунин кӯдакон эҳтиром гузорад.